Фишори хунаш чӣ хел аст? Хуб аст. Бемор худро чӣ хел ҳис мекунад? Нағз, духтур. Иншолло, нағз мешавад. Ама хел табобат кардан гирем, нағз мешавад. Раҳмат, духтур. Зиқ нашав, ҳамаи мегузарад. Ҳамаи беморӣ ба сари ҳам омадагист. Зиқ нашав. Бемору дигари ҳама созанд? Хуб аст, рафиқ духтур. Фаҳмо. Якта муаллима дин омада буд, чӣ хел шуди вай? Камтар беҳтар шудам. Мешавад. Чӣ проблема дигар? Ҳозираш да ягон проблема нест. Кор да ҳама омада истодааст? Бале, омада истодам. Фаҳмо. Хайр, ҳама ҷобаҷо бошад, аз сари кор мешавем. Фаҳмо. Ассалому алайкум, апа. Ва алайкум ассалом. Соза, апа. Нағз. Апа, мумкин аст дурем ҳамҷа? Шумо ба назди кӣ меравед? Назди муаллим омадем. Ҳозир ман як иҷозат пурсам. Арӯс будая? Э, бовар кун, зихм карда. Хай, там ёфтем, ман худам меомӯхем. Мумкин аст, рафиқ духтур? Аҳа. Ба назди бемор одам омад. Ба назди муаллим? Бале. Дароед, дароед, дароед. Дароям. Дароед. Ассалому алайкум, муаллимҷон. Салом. Салом, муаллимҷон. Саломатӣ хуба, кору хуба? Устод, шуморо ёд кардем охи. Манам шуморо ёд кардам, напурсед. Салом алайкум, салом алайкум. Ку, марҳамат, бишинед. Нағз, раҳмат. Ку, бишинед, бачаҳо. Даҷа бишинем? Майли, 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 бишин. Тами пеши зонубои мада биши. Саломатӣ чӣ хел, устод? Меша, раҳмат. Соз, нағз, устод. Нағз, раҳмат. Ин шогирди дӯстдоштаи ма Бердиев ҳам омада. Инам овардем. Офарин, бо сантона бизанен. Зиқ шидем бехуда. Офарин. Мегум, аки даи 10 рӯзе ки ман набудам, ба фикрам, ки зиқ шидем, ки мара хабаргирӣ омаден, а? Не, устод, зиқ нашидем ягон майда. Устод, ҳамин 10 рӯзе ки шумо набудед ку, мо хирсан шидем, ки дарс набуд, устод. Бовар куда, устод. Устодҷон, аки насиб бошад, чанд рӯзи дига хомерӣ? 2 рӯзи дига насиб карда буд. Устодҷон, 10 рӯзи дигам хора. Бо чида? Шумо ҳам дам бигиред, мо ҳам дам мегирем 10 рӯзи дига. Ҳамин хел неста? Устод, шумо набудем, мо духтаро шуморо ёд кардем. Не, 2 рӯз паси дига мебиём. Ёд кардем. Не. Устод, аби Хароб шуда. Хароб шуда. Устод, ҳамин дар 10 рӯзе ки шумо набудед ку, устод, ранги саги сӯзан хӯрдагӣ шидед, устод. Хай, бачам, аку и дарди худоай. Не, ҳоли устод соз шава, ранги барзаговур. Ҳамин хелай мегӣ? Ҳамин хелай. Ҷон, ҷон. Фаҳмо, ҳамин будааст. Ҳозир чӣ кор доред? Ҳеҷ чиз, ман рафта дигар беморонро хабар гирам. Рафтан гиритон, кори нағз. Ҳозир ман мебиём. Майлаш, хоб. Арӯс рафт. Рафт. Мере, маъқул шида, мере. Ха, устод, хай, мо бурем аку, устод. Майли, хай. Майлаш, майлаш. Устодҷон, зиқ наша. Ҳамин 10 рӯз хо рафти, соз нашидӣ, бо 10 рӯз дига хора. Майлаш. Созам нашидем, устод, мо зиқ намешем. Дарс бурем, бачаҳо. Майлаш, раҳмат, ки хабар гирифтем, бачаҳо. Майлаш. Муаллим. Лабай, духтур. Э, талабҳои ба ҳақл дошта будайда. Хай, духтур, ҷавонӣ да, ёшанд, ёш ҷавонанд. Якеаш гуфт, ранги саги сӯзанхӯрдагӣ бар ин шидай, вай дигараш гуфт, ки ранги барзаговор шидай. Ман ҳайрон шудам. Хай, ҷавонӣ да, духтур, ҷавонӣ. Бачаҳо ёшанд, баъд мефаҳманд, калон шаванд. Муаллимҷон. Лабай, духтур. Айхар таълим гирифта бошанд, ҳамида.